ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастӣ барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдотарҷумон Қурбонали Сатторов. 11 апрели соли 2025 соати 10 дар толори иҷлосияҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷлосияи якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор мегардад. Аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 10 апрел соли 2025 аз соати 9 то соати 17 ва 11 апрели соли 2025 аз соати 7 то соати 9 дар шуъбаи ташкилии дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешаванд. Телефонҳо 221 98 35 223 19 48. дар асоси нақшачорабиниҳои тасдиқнамудаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади амалан санҷидани иҷрои вазифаҳои ҷангии артиши миллӣ аз аввали моҳи апрели соли 2025 дар ҳудуди 25 шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон ва машқгоҳҳои низомии Ҳарб Майдону Сумбула бо ҷалби сохтору мақомоти давлативу қудратии ин гарнизон ва ҷузъу томи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, пойгоҳи ҳарбии 201 Федератсияи Россия, ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ, машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ ва машқҳои муштараки амалиётии стратегӣ ҷараён дорад, ки ба он қувваҳои эҳтиётӣ, ҳайати шахсии сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ин гарнизон ҷалб шуданд. дар ин хусус таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкасбонамон аз Маркази матбуот ва иттилооти Вазорати мудофиаи мамлакат. барои дар сатҳи баланд ташкилу ба роҳ мондани ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ, машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ ва марҳилаҳои машқҳои муштараки амалиёти стратегӣ рӯзи 9 апрели соли 2025 соати 6 субҳ тамоми қушунҳо ва ҷузъу томҳои гарнизони Хатлон бо бонги пурраи хатари ҷангӣ бардошта шуда ба дараҷаҳои баланди омодабошӣ гузаронида шуданд ва баҳри ишғол намудани мавқеъҳои мудофиавӣ бо супоришҳои ҷангӣ вазифадор гардиданд. илова бар ин, дар доираи баргузории ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ дар 25 шаҳру навоҳии гарнизони Хатлон ситод ташкил гардида, захираҳои эҳтиётии даъватшавандагон, шаҳрвандони дар қайди комиссариатҳои ҳарбӣ буда, техникаҳои хоҷагии халқ ва дигар лавозимоте, ки барои баргузории маҷмӯи ин чорабинии муҳими низомӣ заруранд, истифода мешаванд. машқҳои муштараки амалиёти стратегӣ, ки дар 5 марҳила ба нақша гирифта шудааст, зимни он густариш додани нуқтаҳои фармондеҳӣ, санҷиши дараҷаҳои баланди омодабошии ҷангӣ, пуррагардонии қисмҳои низомии навтаъсис аз ҳисоби захираҳои сафарбарӣ, ташкили ҷузъу томҳои таъиноташон гуногун, идоракунии қушунҳо ҳангоми таҳдиди хатарҳои воқеӣ ва дигар вазифаҳои бисёр муҳими ҳарбӣ, ки дар пешбурди амалиёти муштараки ҷангӣ ва баҳри истифодаи қувваву воситаҳои моддии техникӣ пешбинӣ гардиданд, амалан коркарду таҳризӣ карда мешаванд. طبق مطلب مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی جزو تام‌های قواهای مسلح تاجیکستان و پایگاه حربی 201 قواهای مسلح فدراسیون روسیه و ساختار و مقامات دولتی و قدرتی گارنیزون ختلان بعد قبول اشاره جنگی و بانگ خطر طریق حرکت با سرعت مرشی در وقت و ساعت مقرر گردیده در مشق‌های نظامی حرب میدان که منطقه احتمالیت خطر یا خود میدان شرطی جنگ معین گردیده بود، با گستردن خیمه‌های زیست و تشکیل دیگر شرایط ضروری خدمتی و معیشی قرارگاه موقتی بنیاد نموده آن را به میدان شرطی جنگ تبدیل دادند. بعد از بود و باش هیئت نیروهای مسلح تعیین شده قبل از شروع نمودن به کارکرد مرحله‌های مشق‌ها و عملاً تطبیق نمودن مطلبی به عنصرهای ضد تروریستی پیش بینی شده در میدان حدود مشق‌های نظامی حرب میدان صف آراستند و چون عنعنه با صدای سرودهای ملی و در یک وقت با برداشتن پرچم‌های دولتی بر آزمایش مشترک وسیع نظامی آغاز رسمی بخشیدند. برای هماهنگی و عملاً سنجیدن وظیفه‌های جنگی و طبق مطلب در مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی با قشون‌های گارنیزون ختلان از آغاز تا مرحله جنبستی که آن روز 11 اپریل سال 2025 به نقشه گرفته شده است،
خدمتچیان حربی ساختار و مقامات قدرتی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان و نظامیان پایگاه حربی 201 فدراسیون روسیه بر آزمایش مشترک عملیاتی استراتژی آمادگی همه‌جانبه می‌گیرند. امروز با تشبوس مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه دوری شهری آزمون کدبانوی بهترین برگزار شد. آزمون مذکور بین زنان و بانوان ناحیه‌های شهر دوشنبه دایر شده. غالبان دوری ناحیوی آزمون با مرحله شهری آن راه یافته بودند. جزئیات بیشتر در این خصوص. در دور شهری آزمون کدبانوی بهترین معاون رئیس شهر دوشنبه دلبر عادلزاده اشتراک و سخنرانی نمود. ابراز گردید که آزمون مذکور با مقصد هوسمندگردانی و جلب کدبانوها، زنان صاحب ذوق و هنرمندان ماهر، احیای طعام‌های ملی و محلی از بین رفته و رواج دادن پخت و پز طعام‌های ملی در طربخانه و آشخانه‌ها، آماده نمودن جوان دختران به حیات مستقلانه، بلندبرداشتن معرفت خانه‌داری و ذوق دسترخوان آرایی، بلندبرداشتن مقام زن در جامعه و زیاد نمودن جایهای نوی کاری، آشنایی با تاریخ و فرهنگ و تمدن ملی برگزار کرده شد. در آزمون کدبانوان ماهر ناحیه‌های شهر دوشنبه اشتراک کرده هنر و مهارت والای کدبانوگی خویش را پیشنهاد اعضای حکمان گردانیدند. اشتراکچیان آزمون از روی شرط‌های آرایش دسترخوان و داشتن ملکه استفاده و گذاشتن ظرف و اشیاءهای بالای میز، آماده و پیشنهاد طعام‌های صبحانه، نصف روزی و شام، پیشنهاد معلومات عاید به نام درستی طعام، غذانوکی و ترکیب آن در لوحه‌ها، مهارت آماده نمودن خوراک‌های محلی، ملی و معاصر و مهارت آماده نمودن خورش‌ها اشتراک کرده غالبان معین کرده شدند. غالب دور شهری آزمون جمهوریوی کدبانوی بهترین از دانشگاه ملی تاجیکستان هستم. ما برای احیا کردن خوراک‌های ملی در دور ناحیوی آزمون کدبانوی بهترین اشتراک نموده جای نمایان گرفتیم، به دور شهری راه یافتیم. اینک در دور شهری کدبانوی بهترین جای دوم را نمایان شده به دور جمهوریوی راه یافتیم. نصیبه حسین زاده با ملکه بلندی آماده نمودن نمودهای گوناگون خمیر برای پختن نان و دیگر محصولات نانی در آزمون اشتراک کرده مهارت والای خود را نشان داد و کدبانوی بهترین سال 2025 اعلان کرده شد و با دیپلم و تحفه‌های خاطروی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه سرفراز گردید. من امروز به نهایت شده هستم که به دور جمهوریوی آزمون کدبانوی بهترین را خط گرفتم و سبب همین هم جا گرفتن من شاید همان کلچه‌های زیبایی بود که در روی آن نقش و نگار ملی را تصویر نمودم و تمام سر کوشش‌های خود را نمودیم تا نان‌های هر گونه نان‌ها به شما آماده نماییم. نان‌ها از چند گونه عبارت بودند: نان‌های ملی، چپاتی، قلمه، کلچه، گردچه، هر گونه نان‌ها را ما پیشکشی نمان حاضرین نمودیم و به نهایت شاد هستم. گفته شد مادران و بانوان خزینه بی‌بهای میباشند که تمام مهر و محبت و عمر عزیز خود را در راه تربیت فرزندان سالم و صالح با سواد و صاحب معرفت، خوش اخلاق و باآداب به حیات مستقلانه آماده نمودن آنها و سرشته روزگار صرف می‌سازند. ضمناً فعالسازی نقش زنان در جامعه و قدرشناسی آنها همیشه زیر توجه مخصوص حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارد. در جماعت شهرک حصار شهر حصار با دستگیری صاحبکاران سخاوتپیشه بیش از 1.5 کیلومتر راههای ماشینگرد داخلی شهر منفرش کرده شد. تدبیر مذکور که طی سال جاری در اکثر گوشه‌های شهر عملی کرده می شود در همکاری با مقامات اجرایی حکومت دولتی سامان می‌یابد. بختیار قادرزاده موضوع را ادامه می‌دهد. در دایره آمادگی بحری در سطح بلند تجلیل نمودن جشن 35 سالگی استقلال دولتی، کارهای آبادانی و سازندگی در جماعت شهرک حصار وسعت تازه کسب نموده است. با سهم صاحبکاران خیرخواه و سخاوتپیشه محله‌های همدانی و رودکی جماعت شهرک حصار راه‌های داخل محله‌ها از نوسازی کرده شدند. در رفت کارهای از نوسازی راه‌های این محله‌ها راهبریت و نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر
شهری حصار اشتراک کرده به اهل جماعتچگی جهت جانبداری از سیاست خیرتمندانه روبرت عالی کشور اظهار سپاس نموده بهر باز هم بیشتر جلب نمودن ساکنان محل در کارهای سازندگی و آبادانی و تعمیر بناهای استقامتی دعوت به عمل آوردند. صاحبکاران با عملهای خیرخواهانه خود یک گوشه دیار خویش را آباد نموده بیش از 1 کیلومتر و 500 متر را منفرش کردند. در همکاری با مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار و ساختارهای محلی در عملی شوی این اقدام مساعدت کرده شد. با نظرداشت خوشصفت انجام دادن کارهای راهسازی اسفالت گرم استفاده بردند. همکنون بعد پوره از نوسازی کردن راههای این محله ها ساکنان می توانند از آن ثمرناک استفاده برند. چنین اقدام‌های خیرخواهانه ساکنان و صاحبکاران شهر حصار در همکاری با مقامات محلی جهت وسعت دادن کارهای سازندگی و بنیادکاری و آباد نمودن محل زیست روانه کرده شده است. اهل جماعتچگی محله‌های بالازیکر از امن و ثبات کشور شکرگزاری نموده همچون پیروان اصیل پیشوای معظم ملت در عملی شوی هدف‌های سازنده حکومت جمهوری با حس بلند وطن دوستی سهم باسزای خود را گذاشته ایستادند. дар ноҳияи Дарвоз парки инноватсионии саноати технологӣ амал мекунад ки дар он 2 гармхона, 6 коргоҳи нави истеҳсолӣ фаъолият дошта беш аз 100 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор мебошанд. ҳамкори мо дар минтақа Хосият Худоёрбекзода мегӯяд ки 70% коргарони корхонаҳоро занону духтарони хонашин ташкил медиҳанд. дар парки инноватсионии саноатию технологии ноҳияи Дарвоз 2 гармхона бо муосиртарин технология, 6 коргоҳи нави истеҳсолӣ аз ҷумла коргоҳи истеҳсоли маҳлулҳои антисептикӣ, ниқоб, либос ва айнакҳои муҳофизатӣ, коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан, коргоҳи коркард ва бандубасти асал ва коргоҳи истеҳсоли картон фаъолият доранд. дар инҷо беш аз 100 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор гардиданд ки 70% коргарони корхонаро занону духтарони хонашин ташкил медиҳанд. бештари таҷҳизоти техникии ин парки инноватсионии саноати технологӣ аз давлати Туркия оварда шудааст. хусусан дар коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан пеш аз банду басти чунин технологияи пешқадами муосир нахуст мутахассисон омӯзонда шуда нозукиҳои корро аз худ намуданд. коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои ташаббуси 4-уми ҷумҳурии Тоҷикистон 10 солаи байналмилалии амал барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бунёд ёфта, дар заминаи ин иқдом захираҳои бузурги обӣ самаранок истифода мекарданд. маҳсулоти корхонаи мазкур ба пуррагӣ ивазкунандаи воридот буда, оянда дар баробари таъмини аҳолӣ ҳамзамон ба хориҷи мамлакат низ содирот карда мешавад. иқтидори истеҳсоли коргоҳи мазкур ба пуррагии талаботи аҳолиро қонеъ карда метавонад ва бо назардошти афзун гардидани талабот имкон аст ки истеҳсолот зиёд ва ҷойҳои нави корӣ низ иловатан таъсис дода шаванд. дар шаҳри Исфара ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод баргузор гардид. раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ин шаҳри саноатӣ барои таъмини мардум бо ҷойи кор чунин тадбирҳоро пайваста доир месозад. дар ярмаркаи навбатӣ 350 нафар сокинони бешуғл иштирок варзиданд. гузориш дар ин бора. раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Исфара ҷиҳати таъсис додани ҷойҳои нави корӣ ба ин васила баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум пайваста ярмаркаҳои ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озодро роҳандозӣ намуда ба корфармоёну корҷӯён имкониятҳои васеъи интихобро фароҳам месозад. дар ярмаркаи навбатӣ ки бо мақсади бо ҷойи кор таъмин намудани хатмкунандагони донишгоҳҳо дар филиали донишгоҳи технологии Тоҷикистон доир гардид, барои бо ҷойи кор таъмин шудан ва гирифтани машваратҳо зиёда аз 350 нафар шаҳрвандон иштирок намуданд. тавре зикр гардид, иқдоми мазкур соли 3-ум аст ки амалӣ мегардад ва мақсад аз ташкили он нишон додани натиҷаи фаъолияти донишгоҳ, робита бо корхонаву ташкилотҳо ва дар ин замина таъмин намудани коргоҳҳои шаҳр бо мутахассисони
کارگرانی جوان و صاحب کسب از حساب ختم کنندگان این بارگاه علم می باشد. در یارمارکا از جانب 70 کارخانه و تشکیلات 750 عدد جایهای کاری خالی با مزد معاش از 2000 تا 5000 تومان پیشنهاد گردید و 10 نفر رخصت به کسب آموزی داده شد و 7 نفر به قید ریاست گرفته شد و 9 نفر با جای کاری تامین گشتند. در کاری یارمارکا کارخانه تشکیلات‌های ساحه‌های گوناگون از جمله ساختمان، راهسازی، معارف و تندرستی، فرهنگ، نقلیات و علاقه، خواجگی منزلی و کمونالی، صنعت، بانک‌ها اشتراک نموده جایهای کاری خالی را برای انتخاب کارجویان پیشکش نمودند. اکثریت کارجویان که در روند یارمارکا شرکت ورزیدند با راحت به جای کاری پسندیده اشان تامین و قسمت دیگری کارجویان که اختصاص نداشتند به کسب آموزی جلب کرده شدند. در جریان یارمارکا کارمندان اگنتی مهنت و شغل اهالی در شهر اسفره اوید به مسئله‌های با کار تامینی، رونق شغل خانگی، به کورس‌های کوتاه مدت جلب نمودن جوانان، رشد هنرهای مردمی و غیره بین اشتراکچیان چاره‌بینی کارهای فهماندهی بردند. дар деҳоти ба номи Абдиавазофи ноҳияи Восе сокинон дар самти истифодаи қитъаҳои заминӣ назди ҳавлигӣ хеле фаъол мебошанд. баъзе нафарон бо истифода аз гармхонаҳо на танҳо оилаи худ балки бозорҳои истеъмолиро тамоми фасли сол бо маҳсулоти тару тоза аз лиҳози экологӣ покиза таъмин менамоянд. این گرمخانه در خطه زمین نزد حولگی منزل استقامتی در دهه گلابود دهاتی به نام عبدی‌عوض ناحیه واسه است. عبدالمجید سلیمов و صالح احمد دولت و همسران بعد با نفقه برآمدنشان آن را 5 سال پیش بنیاد نمودند. اینجا با مهنت حلال نه تنها وقت خود را خوش می‌گذرانند، همچنین از برکت زمین گرمخانه رزق روزی پیدا می‌کنند. این اویلا در سمت استفاده قطعه زمین نزد حولگی بخشیده به عید نوروز در حدود جماعت دهود یکی از بهترین ها معرفی گردیدند. ای زمین یک دو سه وسیل میگیریم، بل میکنیم و نمی کلوگ میشه بودرین میشنونیم در کلوکو خیلی در زمین چی میشنونیم میبندیم حرارش میکنیم بو میشوه خیلی بزرگ میبریم میوه نایخونه میخرم نمی بو زلن میکنیم پامیدور گونی میشنونیم. همسران هر یک وجب زمین گرمخانه رو مثل سالهای گذشته امسال هم همین طور عاقلانه و صبرناک استفاده کردند. در یک گوشه درختان لیمو پرورش یافتند. در پهلوی آنها این کبودی ها که پرورده های قلمفور و بویمجان، پامیدور و بلگری می باشند، آنها رو از تخمی تا این سطح رسیدن با مهنت تامین گرمی و غذای درست و سری وقتی زمین پرورش کردند. زندگی مونده خیلی نمی کمبودی و اینمی بچه زن میتیم اینا دخترو را خیلی خونه دور کردیم خیلی با اینمی زندگی در کور میوه و اینمی برای خیلی مردک اینا کور بس کده خودم نیگه چی پنسیونر شدیم دیگه میره میکنیم میخریم اکا. در این حوله از درآمد حاصل گرمخانه همسران الهام گرفته در پهلوی این گرمخانه باز یک گرمخانه دیگر ساختند. برای استفاده زمین هر دو گرمخانه ها با راحت وقت می‌یابند. گزارش خوجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. имрӯз сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз рафти корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ва боздид аз корҳои саҳроӣ ба ноҳияи Восе, шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон сафар намуданд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар рӯзи дуюми сафар сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Восе, шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон иншооти таъйиноти гуногунро мавриди истифода қарор дода бо корҳои саҳроӣ ва соҳилмустаҳкамкунӣ шинос шуд. ифтитоҳи бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 дар деҳаи меҳрободи ноҳияи Восе фараҳу шодии сокинонро дучар намуд, зеро хонандагони ин деҳа қаблан роҳи дарозро тай намуда дар дигар мактаб
мактаб таҳсил мекарданд. иттилоъ дода шуд ки бино бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восеъ бо ҳадафи беҳсозии сатҳу сифати таълим сохта шуда дар он 480 хонанда дар ду баст метавонанд таҳсил намоянд. то охири ҳамин сол дар назар аст ки боз 4 муассисаи нави таълимӣ бунёд мегардад. сарвазири мамлакат таъкид намуд ки оянда ҳам дар доираи нақша чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҳидояту дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ сохта шуда барои насли ояндасоз имконоти муосири илмомӯзӣ таъмин мегардад. дар ноҳияи восеъ дар доираи ҳадафи чорум стратегии саноатикунонӣ босуръат коргоҳи нави истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ ифтитоҳ гардид. коргоҳи мазкур бо саҳми соҳибкори ватанӣ Шодӣ Султонов бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд шуда дар он 10 нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. сарвазири мамлакат дар ноҳияи восеъ ҳамзамон аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар варзишгоҳи марказӣ ки барои 20 000 ҷойи нишаст пешбинӣ шудааст шинос шуд. то имрӯз 85% корҳо дар иншоот ба анҷом расида ҳоло дар он насби нишастгоҳҳо ва дигар тадбирҳои ободонӣ идома дорад. вобаста ба иҷрои корҳои боқимонда ба масъулон дастур дода шуд ки иншооти мазкур бо сифати баланд ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонда шавад. дар ноҳия ба рушди соҳаи кишоварзӣ афзалияти бештар дода мешавад. дар ноҳияи восеъ дурнамои киштии пахта 7570 гектарро ташкил медиҳад. то имрӯз дар майдони 2400 гектар киштии пахта гузаронида шудааст. аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонӣ Саломуддин ва Восил бо истифода аз рӯзҳои мусоид дар қатори васеъ намудани майдони киштии пахта, гандум, ҳамзамон ҳосили қулфинай ва дигар маҳсулоти кишоварзиро афзоиш дода дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми назаррас мегузоранд. аз рӯи маълумот то имрӯз дар маҷмӯъ дар майдони 10 000 гектар замин киштии баҳорӣ гузаронида шуда ин тадбир боз идома дорад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар мавзеъҳои хатарноки ҳудуди ноҳияи восеъ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ вусъат дода мешавад. зимни боздид аз рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ иттилоъ дода шуд ки мавзеъҳои хатарнок дар ноҳия 30 километрро ташкил медиҳад. ҳоло бо ҷалби техника ва коргарони маҳаллӣ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар чандин мавзеъ идома дорад. таваҷҷӯҳ ба он равона гардид ки барои таъмини босифати корҳо тамоми намуди маҳсулоти сохтмонӣ, сӯзишворӣ ва дигар намуди маҳсулот саривақт таъмин карда шавад, то дар ҳолати боришоти аз меъёр зиёди борон сокинон аз хавфҳои эҳтимолӣ эмин бошанд. дар шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Балҷувон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода корхонаи истеҳсоли сангу шағал ва майдончаи муосири варзиширо ифтитоҳ намуда ҳамзамон бо рафти корҳои саҳроӣ дар хоҷагии деҳқонии давлат назар маъракаи кишти пахта дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пахтаи Кӯлоб ва раванди корҳои иҷрошуда дар мавзеъҳои осебпазири ҳудуди шаҳру деҳоти Кӯлоб шинос шуд. корхонаи истеҳсоли сангу шағал ва бетон дар деҳаи Обшорон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рақиб Ре дар масоҳати 0-140 гектар замин бунёд гардида иқтидори истеҳсоли он дар як шабонарӯз 200 метри мукааб сангу шағал ва 500 мукааб бетонро ташкил медиҳад. дар корхонаи навбунёд 20 нафар ба кор таъмин гардиданд. дар кӯчаи 50-солагии шаҳри Кӯлоб ҳамчунин иншооти дигари ҷашнӣ, майдончаи варзишӣ мавриди истифода қарор дода шуд. иншоот дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Ҳасан Зарифзода бо сифати баланд сохта шудааст ки минбаъд ҷавонон метавонанд дар ин ҷо ба машқу тамрин машғул шаванд. дурнамои кишти пахта дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб зиёда аз 31 000 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин то имрӯз дар майдони 10600 гектар пахта кишт гардидааст. ҳоло корҳои саҳроӣ аз ҷумла кишти пахтаи зери плёнка дар хоҷагии деҳқонии давлат назар ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пахтаи Кӯлоб ҷараён дорад. дар ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар мавзеи Калтачанор шинос шуд. дарозии ин қитъа 2060 метрро ташкил дода дар 1700 метри он корҳо бо ҷалби техника ба анҷом расонида шудааст. вобаста ба ин сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуд ки барои пешгирӣ аз ҳолатҳои офати табиӣ ва саривақт ба анҷом расонидани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ин мавзеъ тадбирҳои бетаъхир андешанд.
бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии пойтахт аз ҷониби муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сарраёсати маорифи шаҳри душанбе маросими ҷоизасупории ғолибони даври шаҳрии олимпиадаҳои фаннии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри душанбе баргузор гардид. ташкил ва баргузор намудани олимпиадаҳои фанӣ ва ҳавасмандгардонии онҳо яке аз усулҳои босамари дастгирӣ ва ҷалб кардани хонандагони болаёқат ба донишандӯзӣ ва илмомӯзӣ мебошад. дар ин ҷода муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сарраёсати маорифи шаҳри душанбе воситаҳои муосири дарёфт ва рушди истеъдодҳоро ба роҳ мондааст. дар маросими ҷоизаспорӣ аз рӯи 7 номинатсия беҳтарин дастаи олимпии ноҳияи шаҳри душанбе, 10 гунаи беҳтарин дастаи олимпии муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе ва 10 гунаи беҳтарин дастаи олимпии муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе, ғолибони даври шаҳрии олимпиадаи фаннии хонандагон, ғолибони даври шаҳрии олимпиадаи спеллинг би, ғолибони даври шаҳрии олимпиада оид ба шоҳмод, ғолибони олимпиадаи даставии истеъдод беҳтаринҳо қадрдонӣ гардиданд. олимпиадаҳои мазкур ҳамасола дар пойтахт баргузор мегарданд ки шавқу завқи хонандагонро ба омӯзиши дақиқи илмҳои ҳам табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ ва ҳам гуманитариву ҷамъиятшиносӣ боз ҳам зиёдтар мегардонад ва онҳое ки дар озмун ва олимпиадаҳои сатҳи гуногун шаҳрию ҷумҳуриявӣ иштирок менамоянд номбардорони пойтахти азизамон шаҳри душанбе ҳастанд. дар асоси радабандии кумитаи тадорукот барои ноил гардидан аз рӯи миқдори ҷойҳои ифтихорӣ дар олимпиада ба даст оварда, аз рӯи номинатсияи беҳтарин дастаи олимпии ноҳияи шаҳри душанбе, ҷойи якум насиби дастаи олимпии ноҳияи сино бо ба даст овардани 608 ҷойи ифтихорӣ, ҷойи дуюм насиби дастаи олимпии ноҳияи исмоили сомонӣ бо ба даст овардани 255 ҷойи ифтихорӣ ва ҷойи сеюм дастаҳои олимпии ноҳияи шоҳмансур бо 233 ва ноҳияи фирдавсӣ бо ба даст овардани 194 ҷойи ифтихорӣ дониста шуда бо ҷоизаҳо сарфароз гардиданд. من در المپیادای فنی از فن تاریخ اشتراک کرده در دور شهری آن مقام اول را سزاوار گشتم. در دور جمهوریویش باشد سزاوار جای دوم گشتم. همچنین 209 نفر خوانندگان صنف‌های 11 سزاوار جای‌های افتخاری گردیده، از آنها 32 نفر جای یکم، 40 نفر جای دوم و 137 نفر جای سوم گردیدند. اینچنین مؤسسه‌های تعلیمی که در 3 سال اخیر نتیجه‌های خوب را نشان داده، شماره غالبانشان زیاد گشته با پیشروی نویل گردیدن با سپاسنامه کمیته تدارکات قدردانی کرده شدند. باید قید نمود که 855 نفر غالبان دور شهری المپیادهای فنی خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی پایتخت به دور جمهوریوی المپیادها رخصت یافته، همه آنها برای آمادگی در مؤسسه دولتی مرکز دریافت و رشد استعدادهای نزد سرریاست معارف شهر دوشنبه و مرکزهای دریافت و رشد استعدادهای ناحیه‌های پایتخت به تعلیم فرا گرفته شدند. бахшида ба рӯзи умуми ҷаҳонии тандурустӣ ки ҳамасола дар тамоми ҷаҳон 7 апрел таҷлил карда мешавад, дар тамоми муассисаҳои тиббии мамлакат хизмати ройгон расонида шуд. бояд гуфт ки ҳамасола ин сана бо шиорҳои гуногун таҷлил мешавад. имсол санаи мазкур бо пешниҳоди созмони ҷаҳонии тандурустӣ таҳти шиори сайёраи мо солимии мо сурат гирифт. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо аз шаҳри хуҷанд. ҳамасола санаи 7 апрел дар ҷаҳон рӯзи умумии ҷаҳонии тандурустӣ қайд карда мешавад. вобаста ба ин дар беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри хуҷанд қабули ройгони шаҳрвандон сурат гирифт. чорабинӣ таҳти шиори оғози солимии ҳаёт гарави ояндаи некӯ фарҷом ҳамҷоя бо кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти суғд ташкил ва гузаронида шуд. зиёда аз 30 нафар духтурон аз ҷумла асабшинос, амрози дарунӣ, ҷарроҳ, ҷарроҳи асаб, осебшинос, эндокринолог, амрози занона, дилшинос ва дигар духтурон ба қабули аҳолӣ ҷалб карда шуда хизмати ройгони тиббӣ расониданд. фарогирии умумӣ ба хизматрасонии тиббӣ маҷмӯи чорабиниҳоеро дар бар мегирад ки ба пешгирӣ, ташхис ва табобати бемориҳо равона гардидааст. шурӯъ аз соати 8:00 то ин дам ба табибони мо зиёда аз 80 нафар беморон муроҷиат намуда ба саволҳои худ ҷавобҳои мушаххас гирифтанд ва ҷоизи қайд аст ки имрӯз тамоми намуди муоинаҳо
маслиҳати табибон ва ташхисҳо ғайр аз ташхисҳои гаронарзиш тариқи ройгон ба роҳ монда шудааст. мақсад аз баргузор намудани чорабинии мазкур ин дастрасӣ пайдо намудани аҳолӣ ба хизматрасонӣ баландсифати тиббӣ ва пеш аз ҳама баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мебошад. таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ нигаронида шуда, маҳз ҳамин дастгириҳо сабаби беҳтар гардидани нишондиҳандаҳои солимии аҳолӣ гардидааст. беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ва дастрасии аҳолӣ ба он, бунёди муассисаҳои нав, навсозии муассисаҳои мавҷуда ва бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонидани муассисаҳои соҳаи тиб аз ҷумлаи иқдомҳои неки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ин иқдоми саломатӣ пеш аз ҳама баҳри солимии ҷомеа, огоҳ шудани шаҳрвандон аз саломатии хеш, риоя ва дарки моҳияти тарзи ҳаёти солим мусоидат намуда, аз ҷониби мутахассисони баландпояи соҳаҳои гуногуни тиб, машварат, муоина ва дигар амалҳои ташхисӣ бидуни ташхисҳои гаронарзиш ба таври ройгон анҷом дода шуданд. ба андешаи олимон, инсон метавонад 100 сол умр бинад, агар аз лаҳзаи ба дунё омаданаш тарзи ҳаёти солимро риоя намояд. ман фаҳмидам ки имрӯз рӯзи ташхисҳои ройгон будааст. омадам ба духтурони терапия муроҷиат кардам ва мана ба ҳамин урзи роҳат додам. рафтосиам ба давом доданам. саломати асоси некӯаҳволии инсоният, оила ва ҷамъият ба шумор рафта, солимии ҷомеа боягирии давлат аст. аз ин рӯ ҳукумати мамлакат барномаи миллии тарзи ҳаёти солимро барои солҳои 2022-2026 қабул намуд. ин барнома роҳнамои кори тамоми кормандони марказҳои тарзи ҳаёти солим мебошад. баргузории чунин чорабинии муҳим даъват ба тамоми табибон аст, то дар роҳи сиҳатии мардум донишу таҷрибаи хешро дареғ надоранд ва вазифаи хешро шарафмандона ба ҷо оранд. хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати пешгирӣ аз сӯхтор дар байни аҳолӣ ва кормандони ташкилоту идораҳо корҳои фаҳмондадиҳиро вусъат мебахшанд. дар ҳамин замина кормандони хадамоти давлатии оташнишонии минтақаи Кӯлоб дар якҷоягӣ бо ҳайати шахсии қисми ин хадамот дар ноҳияи Ховалинг дар чанд муассисаи давлатӣ машқҳои тактикии оташнишонӣ гузарониданд. кормандони хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб дар якҷоягӣ бо кормандони қисми 55-уми ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи Ховалинг бо мақсади пешгирӣ аз сар задани оташ тибқи нақша чорабинӣ дар бузори марказии ноҳия, бинои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ ва беморхонаи марказии ноҳия машқи тактикии оташнишонӣ гузарониданд. ҳайати шахсӣ бо истифода аз мошин ва таҷҳизоти оташнишонӣ дар муҳлати кӯтоҳ оташи шартиро хомӯш намуда, молу амволи соҳибкоронро наҷот доданд. тибқи нақшаи тасдиқгардаи шӯъбаи хадамоти давлати оташнишонии минтақаи Кӯлоб дар ноҳияи мо машқҳои тактикии оташнишонӣ гузаронда шуд. дар иншоотҳои хоҷагии халқ ва иншоотҳои давлатӣ гузарондани машқҳо ва машғулиятҳо аз он иборат аст, ки мо бояд дар вазифаи худ пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор аст ва хомӯш намудани сӯхтор мебошад. кормандони хадамот дар беморхонаи марказӣ низ бо иҷрои вазифаҳои худ ҳангоми сар задани сӯхтор тавонистанд оташи шартиро саривақт хомӯш намуда чанд нафар осебдидагонро наҷот диҳанд ва ба назди кормандони ёрии таъҷилӣ интиқол диҳанд. оташи шартие ки дар дохили беморхона паҳн гардида буд хомӯш карда шуд ва кормандону таҷҳизоту лавозимоти тиббӣ осеб надиданд. ҳангоми сар задани ҳодисаи нохуш дар бинои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ кормандони милитсия чанд нафар ҷинояткоронро ки ба дуздӣ машғул буданд дастгир карданд. оташнишонон бошанд алангаро хомӯш карда бино ва утоқҳои кориро аз сӯхтор эмин нигоҳ доштанд. ҳамин гуна машқҳои тактикии оташнишонӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо низ гузаронида шудааст. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз тарафи кормандони шӯъбаи хадамоти давлатии оташнишонии минтақаи Кӯлоб ва ҷузъу томҳои он бо ҷалби хадамотҳои ҳамоҳангсоз пайваста машқҳои тактикии оташнишонӣ дар иншоотҳои хоҷагии халқӣ, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Восен, ноҳияи Муминавод ва дар ноҳияи Ховалинг гузарондем. намояндагони хадамоти давлатии оташнишонии минтақаи Кӯлоб баъди анҷоми машқ ба мақомотҳои ҳамоҳангсоз ва ҳайати шахсӣ барои нишон додани маҳорати касбӣ ва сари вақт бартараф кардани сӯхтор изҳори миннатдорӣ намуданд.
شیرینجان سفرزاده سیف‌الدین اسماعیلов از ناحیه خاولینگ برای برنامه نوید. таҷлили ҷашни наврӯз дар тоҷикистон идома дорад. ин иди бостонӣ қаблан дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо бо оростани чорабиниҳои бузурги идона таҷлил карда шуд. ин шабу рӯзҳо бошад наврӯзро дар деҳоти дурдасту корхонаву ташкилот қайд мекунанд. хабарнигорони мо роҷеъ ба ҳамин мавзӯъ аз ноҳияҳои шаҳри нав ва кушониён гузориш омода карданд. сокинони ҷамоати шаҳраки ба номи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи шаҳри Нав ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар саҳни ширхоргоҳи кӯдакистони рақами 2 моҳичаи тиллоӣ бо садои карнаю сурнай, оростани хони наврӯзӣ ва тарғиби фарҳанги миллии тоҷикон дар фазои мутантани идона бо қалбҳои саршор аз меҳру муҳаббат ва таманниёти нек ба хотири фардои дурахшони Тоҷикистон таҷлил намуданд. дастархони наврӯзӣ онҳоро низ ҳамон хӯроку хӯришҳои анъанавӣ аз ҷумла ҳафсину ҳафшин оро медод ва саҳни ҳавлӣ ба таври миллӣ зебу зинат дода шуда буд. нахуст меҳмонони чорабинии идона бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои милливу либосҳои тоҷикона ва расму оини маҳаллӣ ки аз ҷониби масъулини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ҷамоати шаҳраки ба номи Мирзо Турсунзода ба намоиш гузошта шуда буд, дидан намуданд. بهار آمد به نیکریزی بچین گلهای نوروزی بپیش تاقی زردیزی بهار نو مبارک باد. نوروز نوبهار است، گل در میان خار است، غنچه دهان گشاده بلبل چه بیقرار است. نوروز نوبهاران بر گلرخان مبارک، این روز شاد و خندان بر کودکان مبارک. ضمن تهنیت نماینده مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهری نو ذکر گردید که تمام آیین‌های نوروز سرچشمه بزرگ اخلاقی و تربیوی، همدیگر فهمی و زیبایی و بنیادکاری و سازندگی می باشد. نوروز در برابر شکوفایی طبیعت، شادی و سرور و مهربانی آورده انسان را به آینده نیک، روزگار آباد و پاکیزگی هدایت می کند. ذکر شد که در فرهنگ مردم ما این جشن فرخنده مقام خاصه داشته. بعد صاحب استقلال گشتن وطن محبوبمان تاجیکستان با تمام شکوه جلالش احیا گردید و به جشن اساسی ملی تاجیکان تبدیل یافته در سراسر جمهوری با شکوه و شهامت تجلیل کرده می شود. برنامه رنگین آماده نموده شعبه فرهنگ ناحیه شهر نو ادامه بخش قسمت دیگری چاره‌بینی بوده به خرد و بزرگ روحیه تازه ادامه بخشید. با تجلیل از جشن فرخنده نوروزی این گروه کودکان یتیم و کمبیزاد در جماعت دهاتی ثروت استقلال ناحیه کوشانیان صاحب تحفه ایدونه گشتند. یعنی ساکنان بهره به دست آوردن دل این دو سوریکان اقدامی سخاوتمندانه را پیش گرفته خاطر آنها را شاد و مسرور ساختند. باید گفت که در این روز نه تنها کودکان یتیم و کمبیزاد خوش و خرسندی نمودند، بلکه اهل جماعت همه با روحیه ایدونه به بزمگاه آمده نوروز عالم‌افروز را جشن گرفتند. در این روز ساکنان با آراستن خانه نوروزی و تشکیل بزم و طرب رقص و بازی کرده در دایره عرف و عادت و عنعنه‌های ملی این جشن قدیمه را تجلیل کردند. ساکنان دهه نوجوان جماعت دهاتی مهنت‌آباد این ناحیه نیز با حس بلند ملی نوروز عجم را تجلیل نمودند. زن‌های دهه خوان آراسته و طعام‌های ملی آماده کردند. با آراستن خوان نوروزی و آماده شدن طعام‌های ملی خرد و بزرگ در گوشه‌های علاهیده با هم آمده و خوش و خرسندی کردند. در مجموع ساکنان این دهه نیز در دایره عنعنه‌های نوروزی این جشن اجدادی را تجلیل نموده و در احیا کردن عرف و عادت‌های گذشتگان سهمگذار شدند. در این روز همچنین میان جوان پهلوانان دهه و دوستداران مسابقه‌های ورزشی گوشتنی ملی راه اندازی گشت. جوان پسران یک پای دیگر میدانداری نموده با رقیب خود قوا آزمایی می‌کردند. با این وسیله میان دوستان و همدهگان پهلوان بودن خود را نشان می‌دادند. البته که هر نفر چوست و چالاک است و رقیب خود را به تخته پوش می‌خواباند در این روز پهلوان دانسته می‌شود. از این رو میدانداری و قوا آزمایی میان پهلوانان در این دهه تا دیر ادامه کرد. در انتها همان سزاوار پهلوانی و تحفه شد که به حریف خود دست بالا گردید.
дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори рӯзи байналмилалии ҳифзи ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ намоиши асарҳои санъати тасвирии тармимшуда таҳти унвони бозгашт баргузор гардид. Асарҳои ин намоишгоҳ дар 60 соли охир бори аввал ба маърази дид бароварда шуданд. дар расми ифтитоҳи намоиш роҳбарият ва кормандони вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, иттифоқи рассомони Тоҷикистон, муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ, рассомону дӯстдорони санъати тасвирӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. иброз гардид, ки аҳамияти таърихии намоиши мазкур дар он аст, ки ин асарҳои нодир аз солҳои 60-уми асри 20 то ин ҷониб ба намоиш бароварда нашудаанд. аз ин рӯ пас аз тармиму таҳкими пурраи онҳо аз ҷониби тармимгарони осорхонаи миллӣ бори нахуст дар шакли намоиши осорхонавӣ пешкаши тамошобинон гардонида мешаванд. устодону донишҷӯёни донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода, донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон, муассисаи давлатии коллеҷи ҷумҳуриявии рассомӣ ба номи Мирзо Раҳмат Олимов аввалин тамошобинони ин намоиш буданд. аз фон вақте ки мо инро мегирем бисёр чӣ ҳастанд, фарсуда ҳастанд, рангҳо рехтагӣ ҳастанд. баъдан ӯро мо тармим карда ба намоиш мегузорем. бо воситаи чангкашак мо онҳоро чангкокашро гирифта бо маҳлулҳои махсус тармим намуда қабати мустаҳкамкунии рангҳо меравад. баъд аз онҳо чистка, яъне тоза кардани ҳамун рангҳо, баъдан ҷои рехташудаи рангҳоро мустаҳкам намуда ранг мегузорем. ба чорчуба кашида ба намоиш пеш мебурд. дар намоиш аз фонди тиллоии осорхонаи миллӣ бори нахуст 17 адад асарҳои нодири санъати тасвирие, ки солҳои 1911-1974 аз ҷониби рассомони машҳури Тоҷикистон ба монанди Маргунов, Лонин, Зубреева, Раҳимов ва дигарон офарида шудаанд, ба маърази тамошо гузошта шудааст. дар офаридаҳои мусаввирони Тоҷикистон, ки солҳои гуногун эҷод шудаанд, мавзӯъҳои табиати нотакрори кишвар, ёдгориҳои нодири таърихию фарҳангӣ, дӯстии халқҳо, об, расму оин ва анъанаҳои миллӣ ва дигар унсурҳои миллӣ инъикос ёфтаанд. намоиши асарҳои санъати тасвирии тармимшуда таҳти унвони бозгашт дар осорхонаи миллӣ то 22 апрел идома меёбад. дар толори калони консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов консерт рӯнамоии маҷмуаи ансамблҳои фортепианои бачагона бо савту навои тоҷикии Фирӯза Қосимова ва Ҷурабек Умаров баргузор гардид. зимни баргузории чорабинии иштирокдорон иброз доштанд, ки фортепиано байни созҳои мусиқӣ бо тавоноии садобардорӣ, намудор кардани зарбу нахл, диапазони ниҳоят васеъи худ фарқ мекунад. беҳуда нест, ки дар таълимгоҳҳои мусиқавии қаламрави ҷаҳон навохтани ин соз барои ҳамаи тахассусҳо ҳатмӣ шуморида мешавад. қайд гардид, ки пианинонавозонро зарур аст, ки аз қадамҳои нахустин ҳарчи бештар ҳам бо нозукиҳои мусиқии ҷаҳонӣ ва ҳам бо оҳангу зарб ва лаҳни миллӣ ошноӣ пайдо намоянду фарқияти онҳоро дарк кунанд. зикр гардид, ки дар Тоҷикистон низ таи чанд сол аст, ки таҷрибаи хеле ғаниву пурмаҳсул дар тарбияи пианинонавозон ба даст оварда шудааст. гуфта шуд, ки аввалин устодони ҳунари навозандагии фортепиано дар Тоҷикистон Михаил Муравин, Светлана Надежда ва Александр Ленский барои омӯзиши пианинонавозӣ методологияи махсус тартиб доданд ва ба репертуари таълимӣ намунаҳои нодиреро аз оҳангҳои миллӣ пешниҳод карданд. иброз шуд, ки омӯзгорон пианинонавозони маъруфи тоҷик Дилором Зоҳид ва Яъқуб Орифов, Дилбар Ҳаким ва Гулчеҳра Иноятова ва дигарон дар тарбияи пианинонавозони ҷавон саҳми муносиб гузоштанд. дар идомаи чорабинии хонандагони мактаби мусиқии рақами 3 ба номи Александр Ленский ва инчунин донишҷӯёни курси тайёрии консерваторияи миллӣ маҷмуаи савту навоҳои тоҷикӣ аз Фирӯза Қосимова ва Ҷурабек Умаровро пешниҳоди аҳли толор намуданд. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаҳои санъати мусиқӣ, сарояндагӣ, тасвирӣ ва дизайн, баланд бардоштани маҳорати касбӣ ва зебоишиносӣ соли ҳафтум аст, ки баргузор мешавад. дар ин муддат чеҳраҳои тоза рӯи саҳна омаданду асарҳои хуби мусиқӣ офарида шуданд. инак даври нахустини озмун дар муассисаву корхонаҳо оғоз гардид.
омӯзгорону дастпарварони коллеҷи ҷумҳуриявии фарҳанги ба номи партов буйдоқфи ноҳияи рӯдакӣ бо як ҷамъомади муҳим даври нахустини озмунро дар муассиса баргузор намуданд. Шогирдони муассиса ки хоҳиши иштирок дар озмунро доштанд, бо пешниҳоди асарҳои худ дар жанрҳои гуногун ҳунарнамоӣ карданд. Маълум гардид ки муҳассилину омӯзгорон барои ширкат дар озмун омодагӣ ҷиддӣ диданд, зеро суруду оҳангҳои интихобшуда аз тараннуми ватан ва ифтихор аз фарҳангу тамаддуни аҷдодӣ манша гирифта дастовардҳои замони истиқлолро таҷассум менамуд. Устодони муассиса баъд аз ошноӣ бо эҷодиёти шогирдон ба онҳо маслиҳатҳо дода беҳтаринҳоро барои ширкат намуданд дар даври навбатии озмун ҳидоят намуданд. Зикр шуд ки шогирдони коллеҷи ҷумҳуриявии фарҳанги ноҳияи рӯдакӣ ҳамасола дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат менамоянд ва омӯзгорон имсол низ аз шогирдони хеш умеди калон доранд. Воқеан баргузории озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бори дигар собит намуд ки халқи тоҷик аз азал дӯстдори савту наво буда дилбохтаи шеъру суруданд. Бояд қайд намуд ки ин озмун бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, рушди минбаъдаи малакаву маҳорати касбии онҳо, баландбардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди асарҳои нави мусиқӣ, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ баргузор мегардад. ансамбли фолклорию этнографии бибиҳои назди раёсати фарҳанги вилояти суғд дар зинда нигоҳ доштани арзишҳои волои мусиқии фолклории миллати тоҷик саҳми муносиб дорад. ҳайати ин ансамбл ки ҳунармандону ҳаваскорон мебошанд, талош мекунанд то дар ҳама чорабиниҳои ҷумҳуриявию минтақавӣ маҳорати хешро манзури мухлисон созанд. ансамбли фолклории этнографии бибиҳо соли 2015 дар назди раёсати фарҳанги вилояти суғд таъсис ёфтааст. ансамбли мазкур бо роҳбарии Сайрам Исоева ташкил шудааст. ансамбли фолклории этнографии бибиҳо аз ҳисоби нафарони касбу кори гуногун аз ҷумла омӯзгор, табиб, дӯзанда, нафақахӯрон, собиқадорони санъат маҷмӯан дар ҳайати 13 нафар таъсис дода шудааст. репертуар аз таронаҳои мардумӣ ба забонҳои гуногуни собиқ иттиҳоди шӯравӣ иборат аст. сурудаҳо тавассути асбобҳои халқӣ хонда шуда, ҳар як суруд барои ҳайати гурӯҳ як намоиши хурд аст. мо на танҳо суруд мехонем, балки рақс ҳам мекунем. моро на танҳо дар кишвари худ, балки берун аз ҳудуди он ҳам мешиносанд, мегӯяд Сайрам Исоева. ансамбли фолклории этнографии бибиҳо дар фестивалҳои байналмилалӣ низ иштирок намуда, ҷойҳои намоёнро ишғол кардааст. аслаш фольклор гуфта ин сурудҳое ки қадимӣ ҳастанд, мо ҳамоя аз нав эҳё мекунем ки ҳамин чизҳо тарбиявӣ ҳастанд. масалан арӯсҳо ҳозира арӯсҳо чӣ хел муносиб ба нисбати падару модар доранд, қайнӯи бува доранд, ана ҳамин сурудҳо ба тавсия карда шудааст. мо ана ҳамин чизҳоро дар болои ҳамин кор мекунем ва намоиш медиҳем. мана имрӯз дидед ки мо ҳар як байтҳое ки ҳаст ки ҳам тарбиявӣ ҳасту, ҳам шӯхӣ ҳасту, ҳам хандаовар ҳаст. барои ҳамин ҳам мо ана ҳамин хел чизҳоро эҳё мекунем. дар сурудҳо маҳорати нигорандагии аъзоёни ансамбл бо нозукиҳояш намоиш дода шуда, он дар асоси санъати халқӣ ва касбӣ офарида мешавад. содиқона хизмат кардан ба халқу ватан, дарки амиқи матлаб, ҷолибу хотирмон гаштани ҳар суруд, андешиву афкори нек ва назари хушбинӣ доштани мардум маҳаки асосии ансамбли мазкур ба шумор меравад. синну соли аъзоёни ансамбл аз 26 то 81 соларо ташкил медиҳад. нигоҳ доштани боигари фолклори халқи тоҷик хеле муҳим аст. кӯшишу ғайрати аъзоёни гурӯҳ низ дар нигоҳ доштани анъанаҳои некиниёгон фолклори халқи тоҷик зоҳир мегардад. дар шаҳри Исфара бо иштироки варзишгарони Наврас аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон мусобиқаи гӯштини тарзи озод гузаронида шуд. тафсилоти бештар дар ин бора.
дар шаҳри исфара бо иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ба ифтихори наврӯзи байналмилалии гӯштини тарзи озод баргузор гардид. дар қуввоозмоии мазкур варзишгарони солҳои таваллуди 2008-2011 аз ҷумҳуриҳои тоҷикистон, ӯзбекистон ва қирғизистон иштирок намуданд. ҳадаф аз баргузории мусобиқа таҳкими муносибатҳои дӯстона байни ҳамсояи кишварҳо, тамрини варзишгарони ҷавон ва санҷиши малакаву маҳорати онҳо дар арафаи мусобиқаҳои муҳими сатҳи ҷумҳуриявию байналхалқӣ буд. ҷараёни қуввоозмоӣ далолат бар он дошт ки гӯштини тарзи озод дар байни ҷавонон ва ҳаводорони варзиши кишвар маъруфияти хоса дорад. дар ин мусобиқа зиёда аз 300 нафар варзишгарон иштирок намуданд. дар ин мусобиқа варзишгарони шаҳри исфара аз тамоми дастаҳо иштирок намуда бо як сатҳи баланд ва шавқовар гузаронида шуд. лозим ба зикр аст ки дар шаҳри исфара солҳои охир ба рушди тарбияи ҷисмонӣ ва оммавӣ гардонидани варзиш тадбирҳои зиёди мушаххасу пурмаҳсул андешида мешаванд. дар ҷанбасти мусобиқа ғолибон бо сипоснома ва медалҳо аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри исфара мукофотонида шуданд. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷанбастии барномаи иттилооти навид. ҳамин ҷо барномаамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома дорад. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.